салому алайкум бародарои азиз, шумо дар канали программ TG қарор доред. Ман Юнусов Шаҳриёр ҳастам. хуб, ман имрӯз мехоҳам ба шумо фаҳмонам ки чӣ хел смсҳои дилхоҳ телефона дар бо воситаи компютер худтон хонед. мисол дилхоҳ номера смсҳоша хонда тавонед. барои хотири ин мегзарем Google Opera браузер. инҷа менависем ки определение оператора по номер телефона. ба ина поиск метем, мани сайт мебурояд sapravportal.ru. мани медроем. мана сайти sapravportal.ru ки даромадем, ин страницаи номер телефона инҷа номер телефона менависем. ман мисол номер телефони худам менависам, определение пахш мекунем. ҳозир мебурояд ани номери кадом давлат будагиша мебурад. мисол шумо дар дигар давлат бошед ё ки симкартон ани дигар давлат бошад, барои хотири ҳамин ябо диданатон дар кора. тарифашам муайян кардан дар кора ки кадом тарифа, яъне ани номери шумо мутааллиқ ба кадом ширкат будагишам муайян кардан ту дар кора. мана хеле вема буромадани худам номер телефонам информатсияш ани Таҷикистан. хуб, ин плюси номери ман 93 қатъия, яъне ширкати Тисел мебошад. ширкати Тисела баъди муайян кардани симкартатон ани кадом ширкат будагиш, ани кадом давлат будагиш, медроем сайти voiceservice.ru. сайти voiceservice.ru медроем. баъди сайт даромадан дар мани страницаш номи компанияе ки симкарти шумо ба ҳавае тааллуқ дорад менависед. мана ани ман Tisel.tg тааллуқ дорад. мани галочка кнопкая меҷиқем. ҳозир информатсия дар бораи ҳамин мебурояд, дар бораи ҳамин ширкат. мана информатсия буромад. ман ин информатсия дар кураша копировать карда мегирем. ина ки копировать кардем, медроем рабочий столанда ята папка месозем. ман дига созам барои шумоҳо. месозем ята папка, номаш хак. мана хакаш нависем. медроем донишанда файл месозем, текстовой файл. хеле ман надорад. обични блокнота мекушоем. ҷанда менависем. ҷанда менависем хак баробар sms data баробар номер телефон 92 992 93 327 95 96. қатори поинда номер телефонтон ани кадом давлат будагира менависед. TG мисол ани Россия бошад ру мекунем. баробар қатори поинанда номи ширката менависед. мана Tisel, ани ман Tisel.tg. ани шумо кадом ширкате бошад авая менависед. поинаш баробар не ҳамин ҷанда уже баробар мемонад. силкае ки дар инҷа копировать карда будем, манино ҳамаша выставить мекунем инҷанда. мана выставить. баъди выставить кардан ҳамин файла сохранить мекунем. сохранить как. ира мебирем рабочий стол, ани папкаи хак. инҷанда менависем номша менависем ки хек .bat. ин батш обязательно аҳамияте. текст набурад бо. мана шава сохранить. хуб, сохраниташ кардем. файли хак.bat дар инҷа омад. ҳамин файли хак бата мекушоем. мана открыть.
мана запустиш шуда, комплектсия шуда, баъди 5 ё минимум 10 минут пас ҳамин чи ҳама информатсияро дар бораи смсҳои ҳамин номере ки комплектсия карда мебурорад. Агар ҳеҷ набуровад, дар ҳамин канали ман бо дигар видеоҳо ҳаста, ҳамон видеоҳоро бинед буровардагия. Ман нишон додам чӣ ба набуроварда.